ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навор имрӯза 18 хонаи фурӯшия. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Лайки бобигира биҷақӣ ва дар канали мо меҳмон бошӣ, подписатсия кунед. Бародарон, дар ин канал фақат аз шаҳри Бохтар, яъне Қурғантепа, хонаҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман видеоҳои моро то охир тамошо кунед ва дар видеоҳои мо лайк бигузоред. иншоаллоҳ мо баҳри шумо беҳтарин наворҳо мекунем. бародаро, аз куҷои шумо дар маъқулай ҳатман дар комментария бинависед. Кадом ноҳияҳои ами Қурғантепа дар кортвай дар комментария бинависед. иншоаллоҳ мо баҳри шумо пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон боша. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, райони 14 микрорайон. хона 4 дар хонаҳай дар 4 этажай алиш карда мега намешавад. нархша 255,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. ҳамаи чизоша шумо метавонед ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро ҳамин соҳиби хона худаш мерасонад. баъд соҳиби хона бародаро мега ки илтимос беҳуда занг назанед. касоне ки харидоранд ҳамо одамо занг занед, бо маслиҳат мекунем, бо савдо мешава, савдош мекунем. мақсад дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. хона беҳтарин хонаҳай, се комнатаҳай. хона мақсад ремонтш созаи асотиқ замин даҳай. нархша 440,000 сомонӣ мега ки бо савдо мешава. мақсад баня, туалет ало, хона ин чизорам дорад. вана дар дуруни хона ҳаст, кондисионер ҳаст, ҳама чизош ҳастанд. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экранай занг занед, бештар маълумотро ҳамин соҳиби хона худаш мерасонад. дигар чизошам дар рӯи экран навистагиан, хитон бихонед бародаро. тамоми чизаш бо инаи чизо падаркаҳанд, кухнивиё падаркаҳанд. сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Абулхолӣ 14, дар назди роҳ якчанд мактаб дар наздикишай бародаро. хулоса хона дар минтақаи беҳтарин қарор дорад. соҳиби ами хона мега нархша 550,000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидоре рақамҳо дар рӯи экранай занг занед, бештар маълумотро нашод, документаша нашод, хона худаш ҳамин соҳиби хона худаш мерасонад. бародаро, ҳатман занг занед, аз номи канали мо гап занед, бо ба шумо савдо карда мешавад. чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи колхози Россия, Рудакӣ. хона 363,000 сомонӣ мега нархша бародаро, бо савдо карда мешавад. бо подвалам доштааст. мега соҳиби ҳамин хона бештар маълумотро через телефон қатъӣ гап мезанем. аз соати 9 то соати 20 метавонед занг занед. кондисионер, стиралаи машина ва ҳамаи намуди чиза дорад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экранай занг занед, бештар маълумотро нашод, документам дорад, нашод документ, дигар чизош соҳиби хона мерасонад. панҷум хонаи фурӯшӣ. бародаро, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рудакияй дохил мешавад. мега хайна бештар маълумотро болои ами экран худаш навистагия. мега срочно фурӯхташ мешава. мактаб дар наздикишай сохтма. як хона росткардагия ба ғишти лоӣ. нархша 90,000 сомон мега ки бо савдо мешавад. касоне ки харидори мақсад рақамҳо дар рӯи экранай занг занед, бештар маълумотро нашод, документ, дигар чизош худаш ҳамин соҳиби хона мега. бародаро, ин ҳамаи чизош дар ҳамин болои экран навистагиай, хитон бинед. шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ бародаро дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, ҳавли 10 сотиқ заминаи бародаро. 2 этажа хона, 7 хона дорад. хона ремонти замонавиай бародаро. ҳамаи чизаш қонуну қоидаш, ремонтош ҳамаш 100% ай.
бештар маълумот, касоне ки харидори бештар маълумот ба рақамҳо занг занед. ҳамин соҳиби хона худаш гап мезанад. нархша 650 000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо мешавад. марҳамат, занг занед бародаро. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа, дар ноҳияи Сабзавод бародаро, 4 хонаҳай 8 сотиқ замин даҳай. нархша 170 000 сомонӣ мегӯяд, бо савдо мешавад. 8 сотиқ замин. ина хитон бародаро бине, боз фунда мерехтагия дар барои оғил дигар чизош. ина хона хитон бародаро бине, ҳамаш қонуну қоидаш қатъия. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экранай. нархша 170 000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо мешавад. марҳамат, занг занед, аз номи канали мо гап занед, бо ба шумо савдо карда мешавад. мақсад скидкатон мекунад бародаро. ҳатман занг занед, салом расонед. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа, райони Бухтарай бародаро, хона 10 сотиқ заминай, 5 дар хонаҳай. нархша 450 000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо карда мешавад. хона ремонтош 100% документ дорад. алохона дигар чизош фонда мешрехтагия бародаро. занг занед, бо савдо карда мешавад. нархша 450 000 сомонӣ мегӯяд, бо савдо мешавад. мегӯям маслиҳат мекунем. ба рақамҳои болои экран буда занг занед, бо маслиҳат мегӯям мекунем. нӯҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа, ноҳияи Кушониён бародаро, дар наздикии бозорай, 24 сотиқ заминай. ина бародаро 24 сотиқ заминай, 6 дар хонаҳай. касоне ки харидори оби гармам дора, дигар чизо ҳама чизе дора бародар, карсонам дора. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экран 360 000 сомонӣ мега хонара ки бо савдо карда мешавад. ин катаки ангурам дора бародаро. ангуроша бин. качай ам дошта, качай. касони харидори ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро соҳиби хона худаш мерасонад. нархш 360 000 сомонӣ. даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа, ноҳияи Қазоқон. хона аз 3 ҳуҷра иборат, подвалам дорад, таъмири замонавие бародаро. документ дорад, оби гарм, свет, ҳамавақт аст, документошам ҳастанд. нархша 370 000 сомонӣ мегӯяд ки бо савдо карда мешавад. ҳамаи чи хонаҳои замонавӣ евра ремонт кардагия бародаро. касоне ки мақсад харидори рақамҳо дар рӯи экранан, занг занед, чахчах кунед, бо савдо карда мешавад. мегӯям мақсад занг занам, бо савдо мекунем. ина бародаро хутон хонаҳоро бинед, роҳат кунед. 370 000 сомонияй, бе таъриф бародаро, занг занед. ёздаҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа, ноҳияи Ламанос бародаро, хона 5 сотиқ бародаро бахшиш 3 сотиқ заминай, 5 дар хонаҳай. об светиш пастаяни ҳаст. качаям доштааст. документошам 100%, подвалам доштааст. канализатсия дутарам доштааст. ҳамаи чизаш ҳастак бародаро. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экран 570 000 сомонияй нархаш. бо савдо карда мешавад. марҳамат, занг занед бародаро. дувоздаҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Қурғантепа, Бухтар, ноҳияи Вахш, совхози Киров бародаро, 10 сотиқ заминай, ҳамаи чизаш 100% ҳавлӣ фурӯхта мешавад. 10 сотиқ заминай мега хона. ина бародаро хутон хона усталбарам ҳаст. ҳамаи чизаш 100% сета хонаҳай. сета хона дора. нархша 200 000 сомонӣ мега, бо савдо мешавад. бештар маълумотро ба рақамҳои болои экран буда занг занед, соҳиби хона мерасонад. сездаҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа, ноҳияи Кушониён бародаро, ина хона ҳоли ремонт кардаги нестак. ҳамин ғиштиш чиндагӣ, шифроша часпондагиян тамом.
нархша 250 000 сомонӣ мега. 4 сотиқ замина, 6 хона ҳай. об светиш постоянӣ ҳастак, ҳама чизаш 100%. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экран бештар маълумотро ҳами соҳиби хона худаш мерасонад. нархаш 250 000 сомонӣ ай. марҳамат рақамҳо дар рӯи экран бародаро занг занед. 14-ум хонаи фурӯшӣ. ина бародаро хонара мега фавран фурӯхта мешавад. хона дар шаҳри бохтар қурғантепа ноҳияи вахш қарор дорад. 5 сотиқ замина, 3 дар хона ҳай. хона об светаш постоянӣ ҳаст. катаки ангурам дора надора намедонам бародаро бахшиш. не ба филм катаки ангур надора, хонаош пастаканд. нархша 111 000 сомонӣ мега. занг занед, бо савдо карда мешавад. 15-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар қурғантепа ноҳияи вахш бародаро 4 дар хонаҳай. сохтмонаш замонавиай, 11 сотиқ заминай, 100% мега. ҳамиқа мега ки беҳуда илтимос занг назанед. ин катакҳои ангура худтон бинед бародаро. хона ягон камбудӣ надорад, об светиш доимӣ ҳастак, документ дорад. нархша 250 000 сомонӣ мега ки бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экранай. шумо метавонед занг занед, бештар маълумотро ҳами соҳиби хона худаш мерасонад. ина бародаро гирди забори хонаш ба семиблок чиндагиай. об светаш гуфтем доимӣ ҳастак. 250 000 сомонӣ. занг занед бародаро, бо савдо карда мешавад. 16-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар вахш ноҳияи вахш киров 1 5 сотиқ заминаи бародаро, 2 хонагаҳай. хона ремонташ ремонти хубай, ягон камбудӣ надора. ина бародаро худтон бинед, паштии евро ремонт кардагиай. нархша 100 000 сомонӣ мега. ина бародаро хонара худтон бинед, роҳат кунед. бо савдо карда мешавад. об светиш доимӣ ҳастак, дигар чизошам ҳастанд, документам дорад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрана бештар маълумотро соҳиби хона худаш мерасонад. марҳамат занг занед бародаро. хонаи фурӯшӣ бародаро дар шаҳри бохтар қурғантепа маҳаллаи гулзор қариби круговой шаҳлои бародаро. хона 2 этажаҳай, 5 сотиқ заминай, 7 дар хонаҳай. хона дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад. хона евро ремонтай паштӣ фурӯхта мешавад. 650 000 сомонӣ. нархша 650 000 сомонӣ мега ки об светиш доимӣ ҳастак, документ дорад, дигар чизошам ҳамаш дорад. ина и хонаош ҳоли нав ремонт кайсааст. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экранай. занг занед, аз номи канали мо гап занед, бо ба шумо савдо карда мешавад. худо нигаҳбонтон бародарои азиз.